Хуб дӯстон, салом ба ҳама. Шунидед чӣ бозие буд ҳа? Дигар чӣ гап? Сенсатсия, воқеан як сенсатсия ҳақиқӣ. Ки гумон мекард Псж ки дар ин мусобиқа ҳамаи ҷоро пора мекард, ба ҳамин осонӣ бохт. На танҳо бохт, Челси онҳоро хеле ҳам боваринок шикаст дод. Ҳамон Челсие ки рости худам ҳам чандон ба онҳо бовар надоштам. Имрӯз ҳамаи ҷузъиёти финалро як баррасӣ мекунем. Гап мезанем ки дар Париж чӣ хато рафт, чӣ тавр Челси тавонист онҳоро мағлуб кунад, заҳмати кӣ буд, кадом лаҳзаҳо ҳалкунанда шуданд. Дар бораи тактика ҳам мегӯем, дар бораи қаҳрамонҳои бозиам. Хулоса гуфтанӣ бисёр аст. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷамъ вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳоло регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд агар промои мо AMG0777-ро истифода баранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед. Финали таърихӣ пушти сар шуд ва Челси ғалабаи Калон ба даст овард. Дастаи Лондон дар бозии ниҳоии чемпионати ҷаҳон миёни клубҳо ки дар Амрико гузашт, Париж Сен-Жерменро бо ҳисоби 3-0 шикаст дод ва бори дуюм дар таърих соҳиби ин ҷоми муҳим шуд. Бозӣ дар варзишгоҳи MetLife баргузор шуд ва ростӣ натиҷаи ҳамаи дӯстдорони футболро ба ҳайрат овард. Дар оғози бозӣ ҳардуи даста баробар бозӣ мекарданд, аммо дар дақиқаи 22 Кол Палмер нишон дод ки чаро ӯ дар ин мавсим яке аз бозингарони асосии Челси шудааст. ӯ аввалин голро ва баъд дар дақиқаи 30 дубл кард. Ҳамаи чиз оромона ва бо эътимод. Палмер мисли бозингари калонсол бозӣ мекард, дар ҳоле ки ӯ ҳамагӣ 22 сол дорад. Пеш аз нимаи аввал бозам Челси зарбаи дигар зад. Дар дақиқаи 43 Палмер ба Жоао Педро пас дод ва ӯ ҳамон лаҳзаро ба гол табдил дод. Ҳамин тавр то охири нимаи аввал ҳисоби бозӣ 3-0 шуд. Беҳтарин бозингари финал албатта Палмер 2 гол зад ва як паси головар дод. ӯ дар майдон хеле фаъол буд ва ҳамаи корро аз ӯ шурӯъ мешуд. Вале чунон ки одат шудааст, бозии Псж бе ҳодисаҳои асабхароба намешавад. Дар дақиқаи 85 Жоао Невеш пас аз он ки мӯи Марко Кулероро кашид, корти сурх гирифт. Доварон бо кӯмаки вар инро тасдиқ карданд. Баъди анҷоми бозӣ бозингарон дар майдон ҷанҷол карданд. Луис Энрике, сармураббии Псж, худро ба даст нагирифт. ӯ Жоао Педро ки голи сеюмро зада буд, тела дод ба гардан ва рӯи ӯ бо даст зад. Бозингари Челси ба замин афтод. Пас аз он дар ин ҷанҷол дарвозабони Псж Донарума ҳам иштирок кард. Энсо Мареска, сармураббии Челси, кӯшиш мекард ки бозингарони худро ором кунад, ҳатто нукункуро як каме тела дод то аз рақибон дур кунад. Аммо агар ин ҳама асабониятро яксо гузорем, Челси бозии хеле хуб нишон дод. онҳо бозиро идора мекарданд, 3 гол задан, ягон бор тӯб аз дарвозаашон нагузашт. Псж ҳатто имкони баргашт ба бозиро надошт. ин пирӯзӣ нишон медиҳад ки дастаи Челси зери роҳбарии Энсо Мареска чӣ қадар дигар шудааст. ва бовар кунед, ин мавсими аввали Мареска дар Челси аст. ӯ аллакай лигаи конференсияро бурд, ба лигаи чемпионон ро ёфт ва акнун чемпиони ҷаҳон дар байни клубҳо шуд. оғози беҳтарин ки кас интизораш набуд. дар як сол ӯ чизое кард ки баъзе мураббиён дар чанд сол ҳам намекунанд. аз ҷиҳати молиявӣ ҳам Челси фоидаи калон гирифт. барои иштирок ва пирӯзӣ дар ин мусобиқа клуб $120 миллион ба даст овард ва акнун ҳамчун ғолибон то мусобиқаи оянда дар либосашон нишони махсуси чемпиони ҷаҳонро мепӯшанд. як каме таърих. барои Челси ин дуввумин ҷоми ҷаҳон аст. аввалин бор соли 2021 пирӯз шуда буданд. танҳо Реал Мадрид 5 маротиба ва Барселона 3 бор бештар ғолиб шуданд. Бавария ва Коринтианс низ 2 бор бурд доранд, мисли Челси. ин боз як чизро нишон медиҳад. Челси бори аввал аз соли 2014 Псжро шикаст дод. дар ин 10 сол 2 бохт ва 2 мусовӣ буд. ҳамин пирӯзӣ рамзи он аст ки Челси дубора ба сатҳи баланд баргашт. биёед росташро гӯям, худам ба Челси бовар надоштам. ҷиддӣ фикр мекардам ки Псж онҳоро пора мекунад. онҳо то финал бисёр боэътимод мерафтанд. ба назар чунин мерасид ки Челси ягон шанс надорад. вале ман хато кардам. ҳамин хел ҳам мешавад. зебоии футбол дар ҳамин аст. акнун ба қисмати ҷиддӣ мегузарем. пирӯзии Челси дар финал сазовор ва одилона буд. финал дурахшон шуд, пур аз идея ва хуб таърис шуда. агар шумо мухлиси АПЛ бошед, Манчестер Юнайтед, Арсенал, Мансити ё ин ки Ливерпул, пас диққат кунед. Челси ба сахтӣ рушд мекунад. онҳо оҳиста ба сатҳе мебароянд ки метавонанд ҳамаи чизро тағйир диҳанд. худи бозӣ аҷоиб буд, ҳам зебо, ҳам фикршуда. агар касе ба Челси бовар намекард, ман мефаҳмам чаро. зеро агар ба коғаз нигарем, онҳо заифтар менамуданд, вале бозӣ нишон дод ки онҳо шанс доштанд. чаро? чунки ин даста ҳамеша медонад ки чӣ гуна дар мусобиқаҳои калон бозӣ кунад ва агар онҳо то финал бирасанд, онҳо аллакай омодаанд. бозии калон барои Челси
чизи нав нест. Агар дар финал ба онҳо клуби аз АПЛ муқобил меомад, эҳтимол ҳамаи чиз дигар мешуд, вале вақте рақиб аз лигаи дигар бошад, Челси ҳамеша як ангезаи махсус дорад. Ҳар боре ки ба финал ҳамчун аутсайдер меравад, монанди лигаи чемпионҳо ё лигаи Аврупо, онҳо метавонанд ҳамаро ҳайратзада кунанд. Ҳамин хел ҳам шуд, аутсайдерҳо, вале бо нақша ва бо рӯҳия. Палмер яке аз қаҳрамонҳои асосии ин шаб буд. Футболбозе ки ҳамеша дар лаҳзаи лозимӣ беҳтарин бозӣ мекунад. Мо инро аллакай дар финали лигаи конференсия дида будем ва акнун боз беҳтарин бозингари бозӣ. Жоао Педро низ кори бузург кард. Ҳоло аллакай метавон гуфт ки трансфери ӯ беш аз нисфашро сафед кард. Бозингари босифат ва пурқувват ва ҳа, Мареска сазовори кафгубӣ аст. Ду трофей дар мавсими дебютӣ ва дар ҳар ду ҳолат бо фаҳмиши дақиқ чӣ гуна бурдан. Ӯ системавӣ фикр мекунад, принсип дорад. Ба схемаи дишаба нигаред, ба маркази майдон ин импровизатсия нест. Ин нақша аст ва нақша кор кард. Аз тарафи дигар Псж бали натиҷа аламовар аст, вале на шармандакунанда. Онҳо тамоми мавсим хуб бозӣ карданд. Дар финал танҳо нафаҳмиданд ки чӣ хато рафт. Дар нимаи аввал рафтори онҳо каме сардаргӯ менамуд, вале наметавон гуфт ки онҳо тамом шикаст хӯрданд. Не, онҳо ба дастаи беҳтарин ва омодатар бохтанд. Ба таври махсус бояд дарвозабон Санчезро зикр кард. Яке аз беҳтарин бозиҳои карьераи ӯ, якчанд сейфи муҳим кард ки бозиро зинда нигоҳ дошт. Агар ӯ намебуд, ҳисоб дигар мешуд. Ӯ мисли Буфон, Нойер ва Касилlas дар солҳои авҷи онҳо бозӣ кард бе муболиға. Ва муҳим аст, Псж бад бозӣ накард. Онҳо шикаст хӯрданд. Танҳо Челси бештар омода буд. Онҳо бо тамоми қувва барои натиҷа мебаромаданд ва он кор кард. Дар баъзе лаҳзаҳо маълум буд ки Челси нақшаи ҷиддии тактикӣ дошт. Мареска медонист ки аз куҷо хатар метавон ояд ва сохтори бозиро тавре баст ки Псж натавонад қувваашро нишон диҳад. Биёед каме дар бораи хатти марказ гап занем. Дар ин мавсим мо бисёр дар бораи Педри, Витиня, Невеш ҳарф задем, вале хатти ниммуҳофизати Челси ҳам баҳо дода мешавад, хусусан Кайседо. Дишаб яке аз беҳтарин бозиҳои ӯ буд, шояд ҳоло беҳтарин ниммуҳофизи дифоӣ. Энсо Фернандес чи? Душвор аст ки як таърифи равшан дод. Ӯ на десятка аст, на восьмёрка, вале ҳамчун бокс ту бокс олӣ бозӣ кард. Ҳамла ва ҳимояро хуб пайваст мекард. Имрӯз бо Кайседо якҷоя онҳо тамоми маркази Псжро хомӯш карданд. Витиня, Невеш, Фабиан Руиз ҳама аз бозӣ дур шуданд. Муҳимаш ин буд ки онҳо намехостанд марказро комилан забт кунанд, намехостанд тӯбро дароз нигоҳ доранд, танҳо роҳҳоро бастанд. Ҳамон минтақаҳое ки Витиня одатан ба он медарояд пурра баста буданд. Псж бе ҳамлагари асосӣ бозӣ мекард. Тамоми бозӣ аз ҳаракати ним муҳофизат вобаста буд, вале имрӯз ягон ҳаракати хатарнок аз Ҳакимӣ, ягон даромади тез аз Фабиан ҳеҷ ягон кас набуд. Ҳамааш бо шарофати Энсо ва Кайседо. Бозии онҳо имрӯз намуна барои таҳлил аст. Бале, онҳо футболбозони гарон ҳастанд, вале ҳоло оҳиста-оҳиста нархи худро сафед мекунанд ва инро дар сатҳи баландтарин анҷом медиҳанд. Ба ҳамин тамом воридам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.